салом, як хабар. насби панелҳои офтобӣ дар хонаҳои мардум аз мавзӯъҳое будааст ки Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси ахири ҳукумат ба миён гузоштааст. дар ин маҷлис барномаи рушди соҳаи энергетикаи барқӣ барои давраи солҳои 2026-2030 мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. барномаи мазкур ба навиштаи хадамоти матбуоти сарбари давлат бо мақсади таъмини амнияти энергетикӣ ва истифодаи самараноки энергияи барқ таҳия шудааст. зимни баррасии ин барнома Эмомалӣ Раҳмон дастур додааст ки мавзӯи мондани панелҳои офтобӣ дар хонаҳои мардум инчунин ҳамоҳанг кардани онҳо бо шабакаҳои барқии кишвар омӯхта шавад. дар баробари ин президенти мамлакат дастур додааст ки фарҳанги истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар миёни аҳолии мамлакат васеъ тарғиб карда шавад. аз Зедмобайл миллионро гирбурди асосии 1 миллион сомонӣ ҳар моҳ то 20 000 сомонӣ бурд мешавад. бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл аз 2 то миллион 1 қадам роҳ аст. хабарҳои бештар дар телеграм канали Азия Плюс.